Қадри забон. Забон гумкардагон аз қавми моянд, ба назди дигарон мисли гадоянд. Куҷо донанд лафзи модариро, зи фарҳанги ғании худ ҷудоянд. Ба назди халқи худ қадре надоранд, ба ёри дӯсти худ ҳаргиз нафоранд. Миёни кафтарон чун ҷуғзи шуме, қадам бар мулки худ беҷо гузоранд. Чунин ашхос бешак нотавонанд, ба мисли гову гӯсфанд безабонанд. Ҷудо аз нангу номуси ниёгон, асарҳои бузургонро нахонанд. Гумон созам, ба қайди мурдагонанд, ки лаънатзадаи давру замонанд. Зи тақдири баде доим биноланд, дар ин дунё чӣ беному нишонанд. Гирифторони дарди бедавоянд, ба халқу меҳани худ бевафоянд. Ҳама мункир ба дину мазҳаби худ, надоранд эътиқоду бехудоянд.